ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. айни замон дар шаҳри Исор қарор дорем, назди шӯъбаи ВКД яъне Адел. дар ин тараф тақрибан 500 метр вагзари шаҳри Исор, маркази шаҳр ва хонаи имрӯзамон дӯстони азиз дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. дар ҳамин бино дуюмошона. бисёре бад гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ 57 метри квадрати мебошад. ду хонага дар дуюмошонаи бинои советӣ. худи бино аз 5 ошона иборат аст. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра ва ошхона дӯстони азиз, ҳоҷатхонаву ҳаммом. аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб яъне спальня мебошад. дӯстони азиз, хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизеро ки дар навор мебинед, ҳамааш меистад ва дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. дӯстони азиз, ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳаст. якта мактаб, якта садик, шӯъбаи ВКД, паспортни стол, масҷид, супермаркет, бозор ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳаст. ҳамагӣ тақрибан 450-500 метр то вагзари шаҳри Исора, яъне то маркази шаҳра. ва ин дӯстони азиз ҳуҷраи хоб яъне спальня мебошад. дар ин ҷо спальни гарнитур. ҳама ҳуҷраҳо албатта ки треза доранд. бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. дар ин ҷо ҳоҷатхонаву ҳаммом, ва ин ҷо дӯстони азиз ошхона. марҳамат, ба ҳамин раҳ рост роҳ ба сӯи вагзари шаҳри Исор. хона дар дуюмошона ҷойгир аст. ошонаи хуб. нархи хона бошад дӯстони азиз, бо ҳамаи чизу чорааш $28,000 боз савдо мешавад. ё ин ки дӯстони азиз, бе чизу чорааш нархи охир $25,000. ду вариант ҳаст. метавонед бо чизу чорааш харидорӣ кунед $28,000, лекин барои харидории аниқ ин нарх бозам арзонтар мешавад. ё ин ки бе чизу чорааш нархи охир $25,000. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.